Ассалому алейкум дӯстони азиз, созер нағзен саломатӣ хубай духтарако боз ҳам бори новинка омадагиай. Марҳамат ҳозир якта ба якта нишон метем нархошам нархҳои беҳтаринай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 5 қатор. Мара хамашонам мемонам дар экран. Касе да доставка дар корай марҳамат нависен доставкатон мекунан. Хоҳен духтаро биёен ай пеш борошона бинен. Ҳам дона ҳам обтови ҳастай. Мана нигоҳ кунен ино ҳарирай духча бинен чӣ фасон ҳарир саб букакай духтарако тобистонда ба ҳазур мепӯшен. И хубиш дар инае ки на рангиш дига мешава, на майда мешава обда ва на мисол вай мешава пад меброра. Хулас беҳад хушрӯ ҳарир нархаш 250 сомон донада. Обтовиш бо арзонтарай. Мана размеро ҳамаш ҳаста. Чӣ размере дар корай? Биёин духтаро аз 48 то 58 шумо метавонед анамихе куртои ҳарира харидорӣ кунед. Мана ира бинед чихе гулои фасон духчам аҷоибот бренди машҳур духтаро и ҳичи намешава сифаташ нағзи нағз ба духтуш хушрӯ. Дигаришам нишон тия и гулоша бинен ухи шаишда хушрӯай духтаро ҳамаш фасонай. Мана инай моделора бобинен чихе моделакои фасон гулои хушрӯ духтарако. Ина касе ки ида кирта накадай ҳатман биёин бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 5 қатор. Мана омада ай пеш бо хутон бинен. Ва духтарако нигоҳ кунен чихе хушрӯваненай кирто 180 сомон донадай. Касе ки оптови мегира ино асосан оптови кан. Касе оптови мегира ина марҳамат нависен оптовишон арзонай марҳамат бо маълумоти бештара аз худшон пайдо кунен. Расветкаоша ҳозир нишон метиҳем. Ина бинен 180 сомон. Чанд фасонай. Аз манекендаам нишон метиҳем ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Аз анами ҳар як моделе ки мебинен духтарако ино чандтаи расветка доранд. Мана нигоҳ кунен 180 сомон. Инаи моделоям 180 сомон. Замочек доранд беҳад хушрӯ большимерка 180 сомон качествои беҳтарин. Ана ҳозир нигоҳ кунен духтаро. Аз ин куртое ки мо шумода нишон додем нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино расветкаи амунан диден 180 сомон донада. Оптовиш бо арзон мешава. На қисми болора бинен паплинаш белмандояй ҳамқа хушрӯай ки сифаташ бовар кунен. Ана сангошон хамилёни Сваровски. Мана и тарафам расветкаи ҳавай 180 сомон. И тараф гулчамайда мепурсен инами куртоҳое ки оз диден расветкаошай диден 180 сомон. Кардиганош ҳастай 220 сомон. Кардиганош 220 сомон. Ҳозир ҳама аз анами модело гирифта истиян. Нигоҳ кунен чандта расветкаи чандта моделои хушрӯай. Мана кадо мешабо дар навор хушрӯ надиден духтарако шумо метавонед скриншот кунед равон кунед суратча мепартоян баъд ба ҳазур интихоб кунен. Инай кардигано арзон шидагиай и кардиганошон аксиядай 160 сомон кардан духтаро. Мана нигоҳ кунен чандта расветкаяй. Инаи моделшам ҳастая. Инаи модела бо арзон кардан духтарако успед кунен. Мана 130 160. Инаи қисм да чанд? Yosh 180 so'm. Savzi siyah. Ina 180 сомон. Ina Turiyo 160 сомон. Ana garoshikchi 160 сомон. Ҳамаи нархошон арзон кардаган успед кунен духтаро кирто 160 сомон. Ина киртошон набинен ёям турецкий стил духтагиай. Паплиншон доинги ғавси хушрӯай 160 сомон. Марҳамат донада 160 сомонай. Касе ки опто мегира бо ин нархҳо арзон мешаванд. Марҳамат як бор дигар такрор мекунем. Иҷа бозори Корвонай тарафи Тило бозор 12 дарвоза 5 қатор. Ин хе куртоям ҳастай ипеко ё ипеко чанд аст? 190 Инай моделои ипек 200 сомон итальянкагиян. Инаи тарафаш боша 190 сомони. Ана вай тараф чи? Ана вайо? Вайора 130 акция кардиян. Ана баъд бо ҳаста инаи ё 100 сма. Инаи кирто 100 сомон духтаро гулои ипек паплини доинг. Ман ҳарирошона бинени қахшро ҳози манекендам ина ба ҳазур нишонтон чим 250 сомон бори новинкаяй беҳад хушрӯ духтагиай. Баъд медонен духтаро хеле ҳози нав буромадай.
новинка. بعد بالشمیرکه اینا کرته دونه گرفتنی باشین تو یا نه دونه حتما بیاین همین نقطه سودا هم دونه هم اپتاوی هست رقمشون هست در روی اکران معلومات بیشتر از خودشون پیدا میکنین